рақобатҳои даври сеюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 14-сола дар лигаи пешсаф баргузор гардиданд. Дар яке аз рақобатҳои ин давр дастаи дуюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ бо тими мактаби варзишии шаҳри Ҳисор сабқат намуд. вохӯрии дастаҳо дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор гардида бо ҳисоби калони 10-0 ба суди футболбозони муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ хотима ёфт. Дар рақобати мазкур аз ҳайати ин тим Шаҳром Назиров ба задани 4 гол муваффақ гардид. Юсуф Отахонов бошад 3 голи рақобати мазкурро ба исми хеш муҳр намуд. Аҳмадчор Аҳматов, Аслиддин Сафаров ва Ҷасури Нориён ба задани 1 голи муваффақ гардиданд. бо ҳамин ҳисоби 10-0 дастпарварони муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ ки роҳбариашро яке аз мураббиёни шинохтаи кишвар Зайниддин Раҳимов бар дӯш дорад, футболбозони мактаби варзишии шаҳри Ҳисорро шикаст доданд. ин пирӯзии сеюми дастаи дуюми муассисаи давлатии мактаби маҳорати олии варзиш оид ба бозиҳои даставӣ дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни бозигарони то 14-сола дар лигаи пешсаф ба ҳисоб меравад. футболбозони муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Ҳисор бошанд ба шикасти сеюми худ рӯбарӯ шуданд. инчунин дар ин давр дастаи Арали Абдураҳмони Ҷомӣ бо ҳисоби 5-3 мактаби варзишии ноҳияи Ҷайҳунро шикаст дод. дастаи Душанбе 2 голи беҷавоб ба дарвозаи клуби марказии варзиш артиш зад. инчунин тимҳои Суғд ва Истиқлол низ даври мазкурро бо пирӯзӣ ҷамъбаст намуданд.